ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзону арзон ҳар гуна мошино. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳаст дӯстони азиз, Toyota Camry, Toyota Vitz ҳастай, Mercedes-ҳои сечка объёмни простой, ва ҳастай Opel-ҳои Vectra, Opel-ҳои Sedan, Opel-ҳои Hatchback ва Astra J ва дигар намуд ва 2104 мошинои советски ҳам ҳастай. Мошинои ҳар гуна арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза 1000 баробар аст ба 145 сомонӣ мошинавора сар мекунем. Маромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозки хуберо ба шумо тавсия метавем, ки компания яка ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. Шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшин 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. Бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. Агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. Боз мошини майдаам дорад, ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи Кортон ё ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. Аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. Сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. Беҳтарин компания грузоперевозка яка ёқуб. Маромад ба шумо тавсия метавонам, албатта нависед, бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Camry. Соли бароишаш 2012 сола ки 34 бензини холӣ, объём мотораш 2.5 литра, коробка автомата, сайзтари мошин бадрон беҳтарин мошин мега дуруни шарда гаштаги мошин ҳамаи намуд комфортоша дорад. Монитор, задни камера, кондитсионер, электропакет, мултир опшин. Ҳолати мошин мега беҳтарин мошин тоза. Нархи мошина мега 135 та мегем, боз муомила мешава. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. 135 муомила мекуна, рақамошон аст мегафон. Фақат одамони харидор мега занг зада мегад, бояд ягон сум муомила мекунем. Илтимос мега беҳуда нороҳат накунед, чунки одами коргара мегад фақат харидоро. Мошин бадрон тозаак. Хай кадоме ки агар маъқул карда бошад харидор ки бошед, маромад занг занед. Шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунед. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Лайкора фаромӯш накунед гузоред, навора подлисаш кунед. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2104 бадроки мошини молодёжни советски светои сафед. Соли бароишаш 2005 сола ки 34 бензини холия, газ надорад. Объём мотор 1.5 литр экономни простой, коробкаш механика, сайзтари мошин мегад нахаду. ҳуҷҷатҳои мошин бучидагия 4 та балон мегад навастай. Салон тоза, мошин мегад тоза. Опшин суд аст бензини холӣ. Нархи мошин мега 17000 аст. Бо харидори аниқ боша мегад камтар муомила мекунад ва мошин бардорон дар территорияи шаҳр Душанбеда қарор дорад. Рақамошон мегафон, шахсоне ки мехаред маромад занг зада боқӣ монда маълумотша гирен. Фақат мега харидори аниқ боша мега ягон сум муомила мекунад. 2005 сол мошин нахаду. Хай кадоме ки мехара маромад бо занг зада маълумотои боқӣ мондаша худаш гира. Мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст бадрон ки Toyota Corolla D. Афсус ки суръатош камтар аст. Соли бароишаш 2008 сол 34 газ бензин, мотораш мега 1.6 литр. Коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадром. Мошин 4 баронаи ҳолати корӣ, 4 калпак. Хай мошина суръатои айпеш нест, яъне ки дар суръат маълум аст ки кам лакаш сухтагӣ аст. Нархи мошина мега 65 та мегем, аки хай бо чанд арзон мекунад, иша намедорам. Мошин бадром дар территорияи Душанбе пойтахт аст. Рақамошон мегафон, шахсоне ки агар мошин лозим бошад, бо занг зади маълумотои пураша гиред. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи Hatchback светои золотисти. Соли бароишаш 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объём моторош 1.6 литра, коробка механика, сайзтари мошин бадрон беҳтарин мошинча мегад. Опшин соза.
ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи апрела мошин та электропакет, центразамок ва мошин бадон дар территорияи шаҳрда гаштагӣ. Опшин территория Душанбе тарафи 9 километр да. Нархи мошина мега 37 мегем боз муомила мекунем ва мошин бадон хачқара дар Душанбе рақамошон Вавилон астай. Шахсоне ки мехарем маълумот бештар маълумоташа аз соҳибаша гирем. Мошинча мега ягон расход камбудӣ надорад. бо хайхтон занг занед қачон суҳбат кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастад ки дар кузофи хечбек светои сиёҳ гуфтагааст соҳибаш. соли бароишаш 2001 сол сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника бадро. Мошин 7 моҳи дига тонировка дорад 4 диска. Мошин мега бисёри баъд арзон намешавад. Камтар нархи мошин 49000 сомонӣ камтар муомила мекунад. Мега мошин хайб опшин шаҳр дар рақамошон мегафон. Агар шумо успед кардед метавонед ки мошина харед. Илтимос мега одами коргарем беҳуда норад накунед. Мошин хай мумкин расход надорад. иша нагуфтам фақат 7 моҳ тонировка мошин мега ҳолати кори дастае. маълумотои пурра тариқи телефон фақат барои харидории пурра да, яъне ки харидории аниқ. метавонем харидории аниқ занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бадронки сечка светои сафед соли бароишаш 1994 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега хадавои кадагӣ мешини ҳай мекунӣ. нархи мошин мега 39000 аст бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. рақамошон билайна шахсоне ки мехарем бо маълумотои пурраша аз рақамошон гирем. 94 сол не ки номер надорад номерш мегирем барои ки номерош уже транзит кардагӣ аст. мақсад ки як номер мегирем 39000 бо савдо дорад дар шаҳри Бухтарда. ба хотири ҳамин лайку мақсуди меҳнатҳо ҳамин я лайкира фаромӯш накунед занед ва кадом маркаи мошин лозима нависед пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастад ки мошинои экономӣ ва мошиное ки дар мардуми мехумон экономӣ мақсад ки осон бадрон. соли бароишаш 2011 сол сӯзишвориш бензини холӣ объем моториш 1 литри простой аст. коробкаш автомат аст. сайзтари мошин мега беҳтарин вагони мошин мега нав дуромадагӣ аст. мошин 1 литр коробка автомат бениҳоят экономӣ. нархи мошина мега 60 мегем бо ягон сум муомила мекунем ва мошин дар территорияи Душанбе. Toyota Vitz 2011 сол бензин мотори 1 коробка автомат бениҳоят бардор мошинча экономия. ҳаст рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарен маълумот дар мошинчаро успед кунед. мошин мега нав ай вагон фурмодаги аст. мошин созае. маълумот занг занем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex аст бадро ки мошинои мусофиркаш светои сафед. соли бароишаш 2001 сол сӯзишвориш дизела объем моториш 2 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега опшн шуда аст. маълумотои пурра мега тариқи телефон. нархи мошин 31000 сомонӣ аст бадро мошин дар шаҳрда. рақамошон мегафон шахсоне ки агарам харид мошин лозим бошад занг занед боз муомила мекунад ва маълумоти пурраша мега тариқи телефон метавонед модан нагуфтем марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бояд тага аст ки Opel Astra F дар кузофи хечбек бо нархи арзон. соли бароишаш 1995 аст ки ҳамгаз ва бензинаш кор мекунад. объем моториш 1.6 литр коробка механика. сайзтари мошин мега нахадаи мошин мега созаи пусидагӣ задагӣ надорад ва чашкаоша мега пеш ахибош ягон рӯз варид надорад. нархи мошина мега 31000 аст. боз муомила мекунад камтар дига ва мошин қарор дорад дар Душанбе да. рақамошон аст Вавилон. шахсоне ки мехарем бо занг занем маълумотои пурраша гирем. мошин мега опшн сод аст. хай главни ҳам Opel фақат ҳамин роли асосира чашкош бозӣ мекунад. дӯстони азиз ҳай мошин мега сод аст. маълумот хай бо қачон суҳбат кунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A аст бадро ки срочна соли бароишаш 1993 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои ай Astra J аст ки 4 та балон мега ҳолати кори хай 60 50 мошин мега масъала нав алиш кадаги аст. мошин опшн сод аст. мотор хадавой ҳамаш кагнада мега мошин яъне ки Россия мера мега ба ҳам хотири срочна мефурӯшем. нархи мошина мега 16500 сомонӣ камтар мега муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. бисёри баъд камтар мега муомила мекунем. просто мега Россия мера мега срочна сум дорад кунад. рақамошон мегафон аст. шахсоне ки мехарем маълумот занг занем маълумоти пуршагир. агар ки мошин нашида бошад савдо метавонед савдо када гирем. фақат лайк кардем хез занем ва навори моро дар киҷо метавонед
силкаша падлишаш кунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки бояд ага бо нархи арзон Opel хечбек соли барои 6-1992 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объёми мотори простой 1.6 литр, коробка механика ҳолати мошини бадро беҳтарин. мошин мегӯяд газ бензин кор мекунад, 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд мотор мегӯяд трамбилёра, хай мошин опшн соз астае. мақсад хоб опшн соза мегӯяд, нархаш арзанда бардор. мошин дар гипрозе маҳаллаи пахтакор даст, яъне ки шайнак да. нархи мошин 17500 сомонӣ, боз камтар мегӯяд муомила мекунад, бисёр не камтар муомила. опшн мошин дар душаби 90 сол ки мошин соз аст, ина чашкои ақиб бош. ҳаст рақамошон дар поини видео, шахсоне ки мехарем маълумот бо маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан боша маълумот рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худони габони ҳамаи шумо.